диққат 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 озмуни райятпарвар мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти хатлон ва муассисаи давлатии рӯзномаи ҷавонони тоҷикистон ҷиҳати ёдоварӣ тарғиби бештари сиёсати ҷавонпарварона дастгириҳои ҳамешагии ятимону барҷомондагон ва умуман тамоми табақаҳои ҷомеа аз ҷониби пешвои миллат озмуни ҷумҳуриявии райятпарварро эълон мекунад. дар озмун тамоми қаламбадастони кишвар ҳуқуқи иштирок карданро доранд. қаҳрамони маводҳои иштирокчиён шахсоне шуда метавонанд ки дар суҳбату мулоқотҳои пешвои миллат буданд ва ё аз дастгирияшон дар сартосари кишвар баҳравар гардидаанд. иштирокчиёни озмун маводҳои худро метавонанд дар доираи жанрҳои публисистии лавҳа, очерк, мусоҳиба ва ёддошт нависанд. инчунин ба онҳо имконият дода мешавад ки дар баробари пешниҳоди маводҳои публисистӣ дар шакли назм низ мавод пешниҳод намоянд. озмун аз 1 ноябри соли 2023 то 1 ноябри соли 2024 идома ёфта дар арафаи рӯзи президент ҷамъбаст мегардад. ғолибони озмунро тӯҳфаҳои зерин интизор аст. шоҳҷоиза 21 000 сомонӣ, барои ҷои аввал 15 000 сомонӣ, барои ҷои дуюм 9 000 сомонӣ, барои ду ҷои сеюм 6 000 сомонӣ. ҳамчунин 5 иштирокчии ҷавони фаъол бо мукофотпулӣ дар ҳаҷми 3 000 сомонӣ ва дигар тӯҳфаҳои хотиравӣ қадр карда мешаванд. маводҳои ба озмун пешниҳодшаванда дар ҳаҷми то 6 саҳифа бо шрифти Arial TG 14 қабул карда мешавад. иштирокчиён метавонанд маводҳоро ба почтаи рӯзномаи ҷавонони тоҷикистон ҷавонон TG Mail.ru ё бевосита ба идораи муассисаи давлатии рӯзномаи ҷавонони тоҷикистон ирсол намоянд. суроға шаҳри Душанбе, кӯчаи Саъди Широзӣ 16, бинои Шарқи Озод, ошёнаи 1. телефон барои тамос 238 51 09 238 54 14 988 23 03 91 93 474 75 86. райятпарвар озмуне ки аз инсондӯстии пешвои миллат мегӯяд.